Бачаҳои навасвӣ айни акай нағзало бачаҳо шумо дар кадомитон номтон бардоро дар компютер бинависен айни шумо бардоро гам мезанем бардор ай навасвира гуфт камер ака iPhone 1600 мана ака 1600 сомон iPhone 13 Pro 4 тагаш мондаге бардор нархиш 1600 сомон любой ҷо бардоро доставка мекунем 28 шаҳр на вилоят Хатлон бардоро доставка ишоти мо пулай 1600 сомон наиш iPhone 11 Pro я iPhone 11 Pro иш бародаро 1400 сомон не iPhone 11 ҳай бародаро iPhone 11 ҳам навайна шумо телефон биёрен болош сумтен бародаро мешава телефони сухтаги шикастаи бирен телефони пачка кардон магазини акай смо ай ҳам ай дуконда бародаро бо арзон ай кадоми алиши ай бародаро ай пеш бин алиши фурӯши ай пеш бин кадоми мехарен доставка бепулай бародаро алиши фурӯши ай пеш бин гам мезанем акай нағзало ай Москва мақсад занг зад гуфт ака телефони iPhone ра камера кина акай нағзало фақат лайкора биза шумо дар чӣ телефони маъқулаи бародаро дар компютер номротон бинависен қати ам чӣ телефони ма дар кора номротон қати номери телефонтон бинависен бародарам гуфтагира дар борашон гам мезанем канал муда фурметум бародаро TikTok дар YouTube телефонча YouTube ман бародаро канал дорум дар YouTube телефонтиҷа барфои точки бизанем кадомера бародаро мақсад номуша дар компютер бинависен айну миамам гам мезанам бачакои гуҷаи боши ном табнавис братан бо чотки реклама мекунем бародаро каналтон ина марҳамат любой модел телефон ҳаст магазини акай смор ай ҳамаи дуконда бародаро 500 600 арзон бародаро ина тамошо кунем шумо телефони сухтаги шикастаи биёрем болоштун телефони пачка тун метавон номераи мо 907 89 18 18 бародаро